Респро. Даре працмекмека. Раликума. Байоди чашмои хмориш пионаша, байоди суханои нармш тебе виҷдонаша. Уқа гапа дуфсарш дерава наги дига корш да фикраш набес ҷиддоӣ бидай дар корш. Дил ба хандаву бозӣ дуруғ шод наша. Савол доди беҳуда интизори ҷавоб наша. Баҳор омада бӯи гул авҷ гирифт табиата неки гули мара баргош мереза якта якта. Пажмурдашидаи ман нагуфтум хор мемонӣ ту ба ханда хиёлат як аёт да кор мемонӣ. Якчанд вақт гузашт маълум кад ҷои аниқ қимора ишқ я давраи калон ранги столи қимора ку шамоле биёра бинида бӯи атирта. Ҳо ман надоштум дӯстат надонистам қадрта. Ман хиёнат кардам баъде ки дидам намеша. Ту хандида гуфтӣ фақат ҳоли ҳамашай пеша. Баландпарвози ма ба қанатҳои шикаста биза замин дар нигоҳ ки аҳволи маи паста. Дили хуншору репои аламноке дар фирохтан ҳамаша ман хидм сохтам хидма шохчаи бохтам. гули качпаҳлӯи ма нести дар орзуи ма. Ман намехоҳам дига бахшишам бигӯӣ ма барое ки ба бахшиши ту шабои бехобӣ ма барқарор наметонам кадаина ҷавоби ма. Як трекие ки дар бораи арӯси рафтагие ва дар бораи арӯсе ки нописандӣ кардагие дар каналам бировардагишам дар дига минус ва ҳозир дар барномаи шумо пешниҳоди мухлисо кардам. И трека авқат ценид накардан мардам мухлисо. Ва як бор дига гуфтанем ки дар канали худам бидроен и трека гӯш кунед ва дар комментария ценид кунед. Бошед саломат бошед, овозтон хаста набошад. Воқеан ҳам хело хуб буд, хело хуб месароен. Бо ин барномаи 10 шарт ба охир мерасад. Агар шумо ягон таманниёт ба мухлисон дошта бошед, марҳамат. мухлисо дар гуфтанем ки ҳамин ҳама вақт дастгирӣ да бошан бароям ва мо мерем студия запис мекунем ва мепартоем ва кӯшиш мекунем аниқаш ҳама вақт дастгирӣ да бошан ҳамаша пеша роҳ афтода нашаванд. бо ин барномаи 10 шарт ба анҷом мерасад. то барномаҳои дигар ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед. Боше. Audio Jungle.